дар яке аз рақобатҳои даври 12-уми чемпионати Тоҷикистон миёни футболбозони то 16-солаи Лигаи Пешсаф дастаҳои Мактаби ҷумҳуриявӣ маҳорат ашғолии варзиш ва суғду ба ҳам омаданд. Дидори дастаҳо дар майдони захиравии варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ доир гардида бо ҳисоби ғайриинтизори 17-2 ба суди бозингарони дастаи Мактаби ҷумҳуриявӣ маҳорат ашғолии варзиш хотима ёфт. аз ҳайати ғолиб Зиёвуддин Каримов муаллифи 8 гол шуд. Абдулло Иброҳимов ба задани 5 гол даст ёфт. Назрулло Сангалиев 2 гол зад. Рабони Мирзозода низ муаллифи гол шуд. 2 голи дастаи суғдуро Олимҷон Акмалҷонов ва Шоҳрӯз Шоҳинзода заданд. ин пирӯзӣ барои дастаи Мактаби ҷумҳуриявӣ маҳорати олии варзиш ки роҳбариашро Ҳасан Раҷабов бар дӯш дорад, 8-умин ба ҳисоб меравад. дастаи суғду бошад ба шикасти 9-уми худ мувоҷеҳ шуд. инчунин дар даври 12-ум дастаи наврасони Равшан бо ҳисоби 3-2 тими муассисаи давлатии Мактаби варзишии Ҷайҳунро шикаст дод. дастаи дуюми Мактаби ҷумҳуриявӣ маҳорат ашғолии варзиш бо ҳисоби 3-1 клуби марказии варзиш Артишро мағлуб кард. моҳири ноҳияи Ёвон дастаи Сорокампанияи Мактаби махсуси варзиши захираҳои олимпиро шикаст дод. дастаи Ваҳдати шаҳри Ваҳдат бар дастаи Суғд 1 даст боло гардид. пас аз анҷоми бозиҳои даври 12-ум дастаҳо дар ҷадвал бо чунин тартиб мавқеъ гирифтанд. дастаи Равшан бо касби 33 хол дар садри ҷадвал қарор дорад. тими Ваҳдат бо 32 хол зинаи дуюмро ихтиёр намудааст. ду дастаи Мактаби ҷумҳуриявӣ маҳорат ашғолии варзиш бо 26 ва 24 холӣ дар зинаҳои сеюм ва чорум мавқеъ доранд.